саҳобагон ба хотири Умарро накуштанд, сабаб он аст, ки фармони Расули Аллоҳро ба ҷо наоварданд. ба хотири муҳоҷирон Умарро накуштанд, сабаб он аст, ки фармони Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва салламро ба ҷо наоварданд. Ансориҳо ба хотири Умарро накуштанд, сабаб он аст, ки фармони Расули Аллоҳро ба ҷо наоварданд. Байъаткардаҳои зери дарахт ба он хотири Умарро накуштанд, сабаб он аст, ки фармони Расулуллоҳро ба ҷо наоварданд. Пас кӣ фармони Расули Аллоҳро ба ҷо оварду Умарро кушт? Мусулмон бо имон, одами бо тақвои худотарс, далер, ҷасуру нотарс, Абу Ислом, ки бо номи Абу Луълуъ машҳур аст. Худованд аз ӯ розӣ бошад. Анам ӯ мусулмон аст, ки фармони Расулуллоҳро гӯш карду Умарро кушт. Аммо саҳобаҳо бошанд, онҳо кофир ҳастанд. Аммо ансориҳо куффор ҳастанд. Аммо муҳоҷирон ҳам кофир шуданд. Аммо байъаткунандагони ҳангоми Ақаба онҳо кофир ҳастанд. Абу Ислом машҳур бо номи Абу Луълуъ, ӯ муъмин аст, ки фармони Расулуллоҳро иҷро кард ва Умарро кушт. Худо аз ӯ розӣ бошад ва Худо лаънат кунад Умарро. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.